ҷасорат ин андешаи нек нисбат ба онҳоест, ки аз шумо беҳтаранд ва аз мушкилиҳо наметарсанд. моҳи июли соли 2018 баъд аз хатми донишгоҳ дар Санкт Петербург ман ба ватан баргаштам. ва ният доштам, ки дубора ба хориҷа сафар кунаму зиндагиамро он ҷо идома диҳам. вале апаам дар бораи Алиф нақл карданду тавсия доданд, ки барои кор дархост гузорам. чунки коргаронаш шахсони ҷавону оқиланд ва бо усулҳои нав кор мекунанд. новобаста аз шубҳаҳоям тасмим гирифтам, ки худро месанҷам ва ҳатто тасаввур намекардам, ки сафари дурахшони ман айнан дар Алиф оғоз мегардад. моҳи сентябри соли 2018 бо роҳбарони ширкат мусоҳиба доштам. бовар кунед, муҳити ғайриоддӣ ин ҷо маро чунон ба ҳайрат овард, ки омода будам ҳатто ройгон кор кунам. охирон мусоҳибаам бо акаи Абдулло ва Зуршо бо муваффақият гузашт. шукри худо, ки ман аъзои ин тим гаштам ва сафарамро ҳамчун мушовир дар маркази хизматрасонии фосилавӣ оғоз кардам. алиф ҷоест, ки шахс метавонад аз зинаи аввал сар кунад. яъне як нафар метавонад хатеро бикашад ва дигарон онро идома диҳанду якҷо як хонаеро тасвир кунанд. тамоми пешниҳоду фикрҳову андешаҳои ман хати аввал буданд ва маҳз бо иштироки ҳамаи ҳамкорон ба тасвири як хонаи зебоӣ табдил ёфтанд. 4 моҳ дар маркази хизматрасонии фосилавӣ кор кардам. тасаввур кунед, ман дар соҳаи ҳуқуқ маълумоти олӣ надоштам, лекин шавқу рағбат доштам. ҷасуриро пеша карда тасмим гирифтам, ки дар ин тим корро оғоз мекунам. замоне расид, ки ҳуқуқшиносонамон алови чашм, шавқу рағбати корӣ ва ҷасуриамро дида маро ба кор таклиф карданд. дар шӯъбаи ҳуқуқ хело ҳам масъулияти зиёдро талаб мекард. ба акаи Абдулло, Бахтиёр ва Ширинбек саволҳои зиёд медодам. дар вақтҳои холигӣ асосан субҳи содиқ ба Алиф ҳозир шуда қонуну кодексҳоро меомӯхтам, худомӯзӣ мекардам, то ки мисли дигар ҳуқуқшиносонамон мутахассиси корам шавам. дар давоми тақрибан 1 сол хело чизҳои зиёдро омӯхтам. замоне расид, ки афсӯс бемории ковид дар ҳама ҷо авҷ гирифт. мушкилиҳо, вазъи саломатӣ, бекорӣ сабабҳое шуданд, ки мизоҷон имконият надоштанд, ки насиҳаҳояшонро сари вақт пардохт намоянд. аз ин рӯ барои гирифтани муҳлатҳои иловагӣ дархост мекарданд. дархостҳо рӯз аз рӯз зиёд мешуданд. тақрибан то 100 муроҷиат ва дархостҳо дар як рӯз қабул карда мешуд, ки он назорат ва вақти зиёдро талаб мекард. дар он давра афсӯс кормандон, наздикон ба ин беморӣ гирифтор буданд. аз ҳамин сабаб на ҳама имконияти ба кор ҳозир шуданро доштанд. масъулият оид ба дида баромадани дархостҳо, гузаронидани мулоқотҳо бо мизоҷон ва идораи гурӯҳро то ҳадди имкон ба дӯши худ гирифтам. вале бевосита бо ёрӣ ва кӯмаки акай Фирдавс, роҳбари гурӯҳ акай Бахтиёр, ки он давра бемор буданд афсӯс, ва инчунин ҳуқуқшиноси дигарамон Зоир Аҳмадбеков. ҳамон давра як такони ҷиддие дар пешравии касбии ман гардид. ҳоло бошад дар вазифаи роҳбари идораи кор бо қарзҳои мушкилситон ва ҳолатҳои қаллобӣ кор ва фаъолият карда истодам. дар давоми 1 сол тавонистем шумораи кормандони тимро аз 2 то зиёда аз 30 нафар зиёд карда пурра омӯзонем. як нуқтаи муҳимеро мехоҳам қайд кунам, хусусан барои кормандони ҷавон ва нафароне, ки қадамҳои ниҳоиро дар Алиф гузоштанд. то ноил шудан ба вазифаи роҳбарӣ кунанда санҷишҳои зиёдеро гузаштан лозим аст.
дар хотир дошта бошед ки ҷасурӣ, идораи нафс, дур кардани эго, қабул ва додани фидбекҳо хоксор будан дар рушди касбии шумо нақши хеле муҳим мебозад. яке аз дастовардҳои муҳимтарини мо дар алиф ин ҳамкоронамон мебошанд, ки алифро аз таҳти дил дӯст медоранд. мо бо дастгирии якдигар ҳар рӯз қавитар мегардем ва рушд меёбем. бо тимамон роҳи дарозеро тай намудем, лекин ин танҳо аввали роҳ аст. мақсад як аст: беҳтар намудани хизматрасониҳо барои мардуми азизамон. аммо ин хеле заҳматталаб аст, чунки ин мақсадро на танҳо дар Тоҷикистон, балки дар тамоми дунё нияти амалӣ карданашро дорем ва талош мекунем. ба шумо тавсия медиҳам, ки ҳеҷ гоҳ ба худ шубҳа накунед. ҳаракат кунед ва ҳатман ба мақсадҳоятон мерасед. ташаккур.